Федератсияи футболи Тоҷикистон барои ташкил ва роҳандозии тамоми мусобиқаҳои дар нақша буда тадбирҳои зарурӣ меандешад. Баъд аз идома ёфтани бозиҳои Лигаи Олӣ, ҳамакнун нақшаи ташкили чемпионати кишвар байни дастаҳои Лигаи Якум таҳризӣ шуд. Барои оғози ин мусобиқот рӯзҳое ба шумор мондааст. Лигаи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷадвали баргузории бозиҳои Лигаи Якумро тартиб дод. Тавре гуфта мешавад, дар ин мавсим 12 тими футбол барои дарёфти роҳхати Лигаи Олӣ байни ҳам муборизаро оғоз хоҳанд кард. Бозиҳо рӯзи 25 июн шурӯъ мешаванд. Дар Лигаи Якуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол дар соли 2020 дастаҳои Исфара, Паншери Ҷалолиддини Балхӣ, Эсхатаи Хуҷанд, Ҳосилоти Фархор, Равшани Кулоб, Барқчии Ҳисор, Моҳири Ёвон, Сарои Камари Панҷ, Ҳулбуки Восе, Ваҳдати Ваҳдат, Шоҳмансури Ноҳияи Шоҳмансур ва Равшани Зафаробод иштирок мекунанд. Эътибор мешавем, ки имрӯзҳо тамоми дастаҳои шомили Лигаи Якум марҳилаи омодагиро оғоз намуда ба мавсими нав тайёрӣ мебинанд. Мавсими гузашта ғолиби ин лига дастаи Локомотив Помир гардида буд. Ҷадвали баргузории даври аввали мусобиқот ба таври зайл аст.